ҳамқадами замон ин унвони аксияи навбатии бонки Эсхата мебошад ки барои рушди хизматрасонии интиқоли маблағ тариқи ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. оғози аксияи мазкур ба санаи 17 июн рост меояд ва бозӣ то 15 ноябр давом мекунад. аксияи ҳамқадами замон 4 марҳиларо фаро мегирад ки ҳар даври он 30 рӯз идома ёфта санаи 15 ҳар моҳ ҷамъбаст мегардад. мақсад ва ҳадафи аксия аз он иборат аст ки рушду равнақ додани амалиётҳои ғайринақдӣ ва барои ҷомеа фаҳмондани он ки ҳамин амалиётҳо бисёр ҳам қулай ва осон мебошад ва дар шароити имрӯза истифода аз он ин яъне ки ҳамқадами замон будан мебошад. аксияи ҳамқадами замон барои он шахсоне ки интиқоли маблағро баробар ва ё зиёда аз 5000 рубли русӣ мегиранд, яъне ки ба воситаи корт ё ки ба воситаи ҳисоби худ, яъне ки маблағро бояд ки ҳатман ба таври ғайринақдӣ гирифтан лозим аст то ки иштирокчии аксияи ҳамқадами замон бошед. баъди ҷанбасти давраи аввали аксияи ҳамқадами замон ба 100 нафар иштирокчиёни бозии 300 сомонӣ маблағи бурд пешбинӣ шудааст. дар давраи дуюм бошад 100 нафар иштирокчиён 600 сомонӣ бурд хоҳанд кард. дар давраи сеюм 100 нафар иштирокчиёни фаъоли аксияи ҳамқадами замон соҳиби 900 сомонӣ хоҳанд шуд. дар давраи ниҳоӣ бошад 12 нафар иштирокчиёни орзуманд ҳар яке 10 000 сомонӣ маблағро ба даст меоранд ва бурди асосии аксия автомобил аст ки бозии он миёнаҳои моҳи ноябр ташкил карда мешавад. роҳҳои гирифтани маблағ ба таври ғайринақдӣ чунин мебошад. яке аз роҳҳояш ба воситаи барномаи Сбербанк онлайн, яъне ки ё ин ки барномаи Киви ва ё ба воситаи кортҳои ки дар Русия бароварда шудаанд, метавонад мизоҷони мо ба воситаи барномаҳо ё ин ки ба воситаи махсус сайт ё ки сайти ташкилот ҳамин маблағи интиқолашонро ба корти Эсхата ё ки ба ҳисоби дар Эсхата кушода фиристонанд, ё ин ки ба воситаи низомҳои интиқоли пулие ки айни замон вуҷуд доранд, ин Western Union, Contact, Unistream, агар бо ҳамин низомҳо ирсол карда бошанд, мизоҷ метавонад ба воситаи сайти ташкилот даромада ё ки ба воситаи барномаи Эсхата онлайн ё ин ки ба Эсхата занг зада истода ҳамин маблағро ба корт ва ё ҳисоби худ гузаронад. дар ин ҳолат ба мизоҷ ID рақам, яъне ки махсус рақам дода мешавад ки ба воситаи ин рақам мизоҷ дар аксияи мо иштирок мекунанд ва метавонанд соҳиби тӯҳфа ва ё бурди асосии автомобил гарданд. мақсад аз ташкили аксияи ҳамқадами замон аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи бонки Эсхата ин равнақ ва рушд бахшидани амалиётҳои ғайринақдӣ ба ҳисоб меравад. гузориши Мафнушпур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.